салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ҳамин хел як мини питсаи бо мазза тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин мини питса ба мо лозим аст шир, равған, шакар, дрӯж, помидор, колбаса, сир, майонез, кетчуп. Дар аввал мо ширро ширгарм карда бо равған ва намак, дрӯж ва камтар шакар якҷоя мекунему хамир тайёр мекунем. хамир бояд каме мулоим бошад. ҳамин хел хамири мо тайёр шуд. Онро дар ҷойи гарм ба муддати 30 дақиқа мегузорем ва шурӯъ мекунем ба реза кардани маҳсулотҳо. ҳамин хел мо 3 помидори майда истифода кардем дар ин ҷо. бо ҳамин шакл реза мекунем. мо нимии колбасаро истифода бурдем, ҳамин хел реза кардем. сир бошад 200 грамм аз дандонаҳои хурди хурдтарошак мегузаронем. хело бомазза ҳатман тайёр кунед, пушаймон намешавед. дар ин ҷо мо 1 қошиқ аз қаймоқ ва 2 қошиқ аз кетчуп истифода бурдем, якҷоя кардем. ҳамин хел 30 дақиқа гузашт. Мо онро гирифта ба зуволҳои хурд тақсим мекунем. мо аз ҳамин қадар маҳсулот 10 та зуволача шуд. ҳамин хел мегирем, бо 10 дақиқаи дигар мегузорем дам гирад. ҳамин хел 10 дақиқа гузашт. Мо онҳоро гирифта ба зувол боз тунук мекунем. хушомадед дӯстои азиз, касе ки нав ба канали мо пайваст шудааст, хушомадед. раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед. барои комментариҳои хуб хело миннатдорем. умедворем ки то охир бо мо мемонед. ҳамин хел ки тунук кардем зуволаро, метавонед дарунашро камтар тунуктар ва гирдашро камтар ғафстар монед. ҳамин хел тунук мекунему аз кетчупу қаймоқи омехта кардаамон мешакем. дар аввал сир, пас он колбаса, пас он помидор мемонем. ҳамин хел ки оро додем, дуюм бора боз аз болояш сир мепошем. хело бомазза аст. ҳатман тайёр кунед, пушаймон намешавед. ҳамин хел дар тафтон ба муддати 25-30 дақиқа мегузорем. ҳамин хел тайёр шуд. ҳозир нишон медиҳам чӣ хел мулоим, бомазза. ба ҳама иштиёитон то видеои оянда дар паноҳи худо бошед дӯстони азиз.